салом дӯстон, баъзан футбол фақат ҳисоби бозӣ нест, ин ҳиссиёт аст, рӯҳ аст, мубориза аст ва имрӯз мо маҳз чунин бозиро дидем. Барселона танҳо барои 3 имтиёз намеҷангид, онҳо барои обрӯ, барои боварии мухлисон ва барои худ меҷангиданд. Ин дербии Каталония нишон дод ки дар дохили дастаи Флик чӣ мегузарад. Барселона ба танаффуси байналмилалӣ бо рӯҳияи хуб нарафт. Шикаст аз ПСЖ дар Лигаи Чемпионҳо ва пас аз он нокомии шадид аз Севилья бо ҳисоби 1-4. Ҳамагӣ як ҳафта пеш онҳо дар садри ҷадвал буданд, вале баъди ин ду бозӣ Реал боз ба ҷои аввал баргашт. Ҳоло бошад дерби, бозие ки бояд нишон диҳад БАРСА зинда аст, вале мушкилот дар ҳайат зиёд мебошад. Жирона ҳам ҳолати хуб надошт, танҳо як пирӯзӣ пеш аз танаффус ва ҷои поёнӣ дар ҷадвал. Барои мухлисони онҳо ин дерби на умед, балки санҷиш буд. Ҳамин тавр ҳама интизори бозии пурҳаяҷон буданд. Пас аз бозиҳои тими миллӣ ҳар як даста метавонад ғайри чашмдошт бозӣ кунад.Ин қонуни футбол аст ва имшаб ҷолиб аст ки Реал Мадрид чӣ гуна натиҷаро нишон медода бошад. Онҳо дар сафар бо Хетафе рӯбарӯ мешаванд ва ман ба зиёда аз 2 гол шудан шартгузорӣ мекунам. Шумо ҳам пешгӯии худро бо 1x анҷом дода бо истифода аз калимаи сеҳрноки тиҷи БАРСА то 8000 сомонӣ соҳиби тӯҳфа гардед. маълумотҳои лозима дар комментария. Ба ҳама муваффақият. аз дақиқаҳои аввал Барселона ба бозӣ ҳукмронӣ кард, пахш мекард, назора мекарданд, мекӯшиданд ки ба воситаи флангҳо ҳамла кунанд. Ямал ки баъди ҷароҳат баргашт, аз аввал фаъол буд. маҳз ӯ ба Педри пас дод ки бо ҳаракати зебо ду ҳимоятгарро гузашт ва ба кунҷи поёнии дарвозаи Жирона гол зад. Аммо ҳамагӣ баъди чанд дақиқа Жирона ҷавоб дод. Пас аз зарбаи кунҷии онҳо Витсел бо зарбаи тобнок аз миёни ҳимоятгарон тӯбро ба дарвозаи Барселона ворид кард. баъди ин бозӣ боз ҳам шавқовартар шуд. Жирона фурсатҳои хуб дошт. Ванат баромади 1-1 дошт, вале Шесни наҷот дод. Флик аз канор доимо фарёд мезад ва ишора мекард ки пастар бозӣ кунед, наздиктар бошед. Вай медид ки даста хатарнок бозӣ мекунад. Дар охири қисми аввал Решфорд зарбаи зебое аз стандарт зад, вале тӯб ба тири дарвоза бархӯрд. Борон шурӯъ шуд, майдон вазнин гардид. Дастаи Флик хаста менамуд, аммо рӯҳияашро нигоҳ дошт. Дар танаффус Флик тағйирот ворид кард. Фернандесро гирифт ва Фермин Лопесро баровард ва ин ҷавон фавран фарқ кард. Ду зарбаи ӯ яке ба ҳимоятгарон ва дигаре ба тири дарвоза расид. тамошобинон эҳсос мекарданд ки гол наздик аст, аммо Жирона низ ором набуд. дар дақиқаи 61 Френки де Йонг гол зад, вале довар онро бекор кард, гӯё ки фол дар ҳамла буд. Флик асабӣ шуд, коғазҳоро партофт ва ҳамон лаҳза дар чашмонаш нороҳатӣ дида мешуд. ҳамин 5 дақиқа пас аз бекор шудани гол нишон дод ки Барса ҳоло ҳам аз ҷиҳати равонӣ ноустувор аст. бозингарон ба ҳам фарёд мезаданд. Ямал хаста буд, Педри бошад сар хам кард. вақт мегузашт ва Флик як қарор гирифт ки на ҳар мураббӣ ҷуръаташро дорад. ба ҷои Касадо ҳимоятгар Араухоро ба майдони ҳамла баровард ва ин қарор натиҷа дод. дар дақиқаи 89 Де Йонг аз тарафи рост ба сӯи дарвоза пас дод. Араухо бошад дар парвоз бо пои дарози худ зарба зад ва тӯбро ба кунҷи дур равон кард. агар ба ин бозӣ аз рӯи омор назар кунем, чизи ғайриоддие нест, вале аз рӯи эҳсос ин бозии ирода буд. Флик нишон дод ки метавонад таваккал кунад ва комёб шавад. ӯ ба ҷавонон эътимод кард. ба Ямал, Лопес ва Решфорд ва онҳо низ ҷавоб доданд. Френки де Йонг мағзи миён, ҳама чиз аз ӯ мегузашт. ин даста ки гӯё гум шуда буд, дар ин шаб худро дубора пайдо кард. аммо Жирона низ сазовори эҳтиром аст. онҳо беситора вале бо дили бузург бозӣ карданд. Барселона дар ин дерби на танҳо рақибро мағлуб кард, балки болои нокомиҳои худ низ пирӯз баромад. ба ҳамин тамом дӯстон, то наворҳои баъдӣ, тан сиҳату хонобод бошед.